вазорати умури дохилаи Тоҷикистон аз боздошти ду сокини шаҳри Хоруғ бо иттиҳоми интиқоли наздики 50 килограмм ҳероин ва афюн хабар дод. Маълум нест ки боздошти ин ду мард кай рух додааст, вале дар хабаре ки рӯзи 8 май нашр шуд гуфта мешавад ки гумонбарон Шодӣ Шоикови 35 ва Артур Ёрбекови 23 сола донишҷӯи соли 5 донишгоҳи давлатии шаҳри Хоруғ аз вилояти Бадахшон ин маводро ба Душанбе ворид карда боздошт шуданд. Зоҳиран ин ҳодиса аз оғоз таҳти назорати полис қарор доштааст. Дар хабар гуфта мешавад ки гумонбарон ҳангоми аз мошини тамғаи нива берун овардани ин мавод ки дар дохили 4 адад қутии картонӣ бо навиштаҷоти шоҳона қарор доштааст дастгир шуданд. Дар дохили ин қутиҳо 47 адад бастаи силофании ранги зарчатоб дошта ошкор ва мусодира гардид. Дар бастаҳо бо вазни умумии 47 килограмму 690 грамм буда 45 килограммаш ҳероин ва наздики 3 килограмми дигараш афюн будааст. тафтиши ҳодиса шурӯъ шуда гумонбарон бар асоси моддаи 200 қисми 4 кодекси ҷиноятии Тоҷикистон ба ҳабси пешакӣ гирифта шуданд. Тоҷикистон бо Афғонистон ҳам марз аст ва қочоқбарони маводи мухаддир бо ҳадафи дарёфти даромади бештар талош мекунанд аз хоки ин кишвар ба Тоҷикистон маводро ворид кунанд.